салому алайкум. мо барномаҳои мустақими худро дар YouTube сар медиҳем. Дар он албатта мо мехоҳем ба касоне ки забони ноби тоҷикиро медонанд ва албатта бо забони русӣ ҳам метавонем дар ин масъала ҳарф бизанем ва маълумотҳо оид ба масъалаҳои саломатӣ, чӣ саломатии ҷисмӣ бошад, чӣ саломатии рӯҳӣ бошад бидиҳем ва касоне ки ниёзманд ҳастанд ба онҳо кӯмаки амалии худро бирасонем, чунки ҳоло мо як мақолаи ба наздикӣ навишта будем дар масъалаи тибби фосилавӣ ва яъне телемедисине ки мегӯянд. Мо дар ин бора метавонем бевосита ба касоне ки хоҳишиён доранд бо мо суҳбат кунанд, аз донишҳои мо истифода баранд. ва албатта мо 25 сол шуд ки дар ин масъала кор мекунем, фаъолият мекунем. Як системаи нави тиббиро эҷод кардаем ки барои мардумон ниҳоят манфиати зиёд дорад. ва дар бу ҷое ки шумо набошед метавонед ба мо савол бидиҳед, савол бинависед онҳоро ва дар гурӯҳи фейсбуки доктор Маҳмуд Кабир ворид шавед. Дар он ҷо барномаҳои зиёде оид ба масъалаҳои гуногуни саломатӣ, беморӣ, умуман ҳолатҳои равонӣ гуфта шудааст. ва ғайр аз ин шумо метавонед Маҳмудшо Кабиров дар YouTube ворид шавед ва барномаҳои моро ки дар он ҷо сабт шуданд онҳоро бубинед. фикр мекунам ки ин як иқдоми аввал аст, як чизи қадамҳои аввал аст ки мо технологияи ҳозиразамонро дар табобатҳои худ истифода мебарем. шукри худо мекунем ва ин замоне ки барои мо додааст имрӯз, новобаста аз он ки патсиентҳои мо дар куҷо қарор доранд, дар беморхонаҳо ҳастанд, дар корхонаҳо ҳастанд, дар муҳоҷират ҳастанд, метавонанд ба мо муроҷиат кунанд. барои ин фақат яъне ки интернети хубро барои худ муҳайё созед ва ба мо ҳамкорӣ кунед. саломат бошед.